ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. боз ҳам хуш омадед ба канали Али Продакшн. дӯстони азиз, имрӯз ман тасмим гирифтам як барномаи хуберо ба шумо пешкаш кунам, то ин ки ба шумо маъқул шавад. дӯстони азиз, рӯзе падар таҳорат карда истодааст тайёрӣ ба намоз. баъдан писари ӯ ба назар ҳозир мешавад ва падараш савол медиҳад, мегӯяд: падарҷон, шумо ба куҷо равона ҳастед? падар фикр мекунад, мегӯяд: агар ки ҳозир ман ба писари худ гӯям ки ба масҷид равона ҳастам, ҳамроҳам ба масҷид меравад. баъдан дар ҷавоб мегӯяд ки писарҷон, ман ба хонаи Аллоҳ меравам. тифл номи Аллоҳро шунавида як илҳоме дар дилаш пайдо мешавад. чӣ қадар завқманд мешавад, мехоҳад ки бо ҳамроҳи падараш ба хонаи Аллоҳ равад. падар чӣ қадар дурӯғам мегӯяд, аммо писар гӯш намекунад. мегӯяд: бигзор ки куҷое меравед, аммо ман ҳамроҳии шумо ба хонаи Аллоҳ меравам. баъдан дасти писари худро гирифта ба масҷид ҳозир мешаванд. писар мебинад масҷидро, мегӯяд ки падарҷон, маро ба масҷид овардед, инҷо хонаи Аллоҳ аст? дар ҷавоб падар мегӯяд: бале писарам, инҷо хонаи Аллоҳ аст. ба масҷид ворид мешаванду мебинад писар чӣ қадар мардум намоз хона истоданд. 2 ракат намоз мехонанду баъдан тайёрӣ ба намоз мешаванд. ба пешин суоле медиҳад ба падари худ, мегӯяд: падарҷон, чаро мо хонаи Аллоҳ омадаему, аммо Аллоҳ несту инсонҳо дар ин ҷо намоз хонда истодаанд? баъд дар ҷавоб падар мегӯяд ба писари худ, мегӯяд: писарҷон, Аллоҳ моро дида метавонад, аммо мо Аллоҳро дида наметавонем. писар ғамгин мешавад. баъдан тайёрӣ ба намоз мешавад. вақти намоз шурӯъ мешавад, падар писари худро гирифта дар назди худаш вақти намозхонӣ бари худашро мемонад. намоз сар мешавад, қоматро медиҳанд. баъдан домулло намозро сар мекунад. ҳар боре ки сураро баландтар мехонад, дар дили тифл чӣ қадар меҳри Аллоҳ илҳом мегирад. Аллоҳро чӣ қадар мехоҳад ки аз наздик бубинад, бидонад ки Аллоҳ кӣ асту чӣ аст. бори дуввум мулло овозашро баланд мекунад. намозро хонда истодан дар ҷамоат. писар бори дуввум ҳам шунавида дилаш ба ларза меояд. чӣ қадар мехоҳад ки ба назди Аллоҳ равад, то ин ки Аллоҳро бубинад. ҳама ба саҷда мераванду тифлам ба саҷда меравад, саҷда мекунад. мардум намозро хонда буд мекунанду мардум ба падари писар мегӯянд: дӯстам, писаратро хоб бурдааст, аз хобаш бархезо. меояд падар, писарашро мебинад ки писараш барвақт ҷонашро ба Аллоҳ супордааст. баъдон пасон баъди намоз мардум ҷамоат мекунанду ҷанозаи тифлро мехонанд. тифлро ба хок месупоранд. падари тифл ғамгин ба хона бармегардаду зиқ аст. чӣ қадар зиқ аст? шумо хай касоне ки писарашонро аз даст доданд, онҳо дарк мекунанд. асабонӣ ба падар асту зиқ аст, ғамгин аст. пасон хобаш мебарад. дар хоб мебинад ки писари худ
дар сари зонуи паёнбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам нишастаасту бо паёнбарамон суҳбат карда истодаанд. Пас он як садое бар гӯши ман мерасад, ки мегӯяд: ой падар, бубӣ ки писари ту дар куҷост? Дар биҳишт бо ҳамроҳи паёнбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳузур доранд. аммо шумо бошед ғамгин ҳастед барои ин. шумо ягон вақт ғамгин нашавед ки писарам дар куҷост. шумо бубинед аҳволи писари худро дар назди паёнбар аст. баъдан дар ҷавоб мегӯяд ки хуш ба ҳоли писарам, хуш ба ҳоли писарам. боз садое бар гӯши падар мерасад, мегӯяд ки писари ту интизор аст ки кадом вақт бошад ки падару модари ман ҳам ҷонро ба Аллоҳ биспоранду ба назди ман ба биҳишт дарояд. барои ҳамин дӯстони азиз, касоне ки мехоҳанд соҳиби фарзанд шаванд, илоҳу Аллоҳи мутаол ба онҳо фарзанди солиму мусалмони сидқан бошаду насибашон гардонад. касоне ки фарзанди худро ба хок супоридаанд, онҳоро Аллоҳ қувват диҳаду фарзандонашонро Аллоҳ ҷояшро ҷаннат кунад. дӯстони азиз, ба касе мавзӯе ки ман ба шумо нақл кардам ин қисса ба шумо писанд омада бошад, дӯстони ман лайкро фаромӯш накунед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед то видеои нави мо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.